салом дӯстони азиз, шоматон бахайр бошад. Хеле ки дидозид инимо қариб шом фаро риста омад. Москва имрӯз погода нормальни буд. Борон омдагиш не, лекин шамоло ки расо ҳаво нағз буд. Озе акор буромадам, боз инҷа тайёрӣ ба ужин. Камтар хамирам буд, холодильниканда. Имрӯз гиром монда рафта будам корба. Озе якта питса тайёр мекунам. Акор буромадам, магазин ба дар омадам, сир гирифтам, яхе сири нон коти мехӯрдагӣ, расоба мазами сир, немножко острый ин, ман бисёртар острый мехӯрам кай. Барои амин острша гирифтам. Ина барои питса гирифтам, озо питса ва майда мекунам. Хулас ки кифра аз холодильник гирифта мондам ки температура комната шавад, ози пирог мепазам. Бачаҳо кекс тайёр кунем, давно боз тайёр кардагим не, боз инҷанда курини бульон каросиам, намедонам ягон охиро ки сӯғ мекунам. Ҷа чой монда будам, бas ки чои ман ҷӯшид. Ана духтаро, ҳар рӯзи ман намехе сар мешад, охир мешад. Аз сар мехезам, бачаҳо завтрак тайёр мекунам, мактаба гусел мекунам, иҳоя баъди инҳо ки мактаба бурафтан худам онгама мекунам, кор бемерам. Агар успед кадатонам, агар ҳама хӯрокҳое ки шаба тайёр мекунам, овошаҳо ма тоза кара мемонам. Хеле ки ҳозир гуфтам, хамира ман дина караги будам, сескафи тести тайёр кардаги будам, камтар бисёртар кардам. Хамир холодильник поистад дрожжаво, ягон хеле вайрон намешад. Камтар зиёд караги будам ки бо ягон рӯз ягон чиз ба истифода мебарам гуфта. Аними рӯз ман ба осонтар шуд, хамирам тайёр, ристагӣ. То омдану акор температури комната нағз варам кара истодааст бо. Тез озои хӯроки шомам якдам ба тайёр мешад, худа вақти зиёдати ҳам намегирад. Вақте ки ҳам кори хона, ҳам бо заработка кор ба буроид, агар анами хел ният када ҳар кора сар кунед, агар боз ҳама коратон ба успед мекунед. Ман чӣ қадар хонавашинам, агар ман ҳамон қадар тамбал мешам. Ҳамин баҳор полни отпуск канда будам. Бор кунед як рӯз ба як маротиба хӯрок мепухтам, тарфи шабанда тамом. Ҳозир ки якун кор бемерам ки бачаҳо мактаб биён гӯшна намонанд, ё ки дадош акоромда авқот нест, ягон проблема накунанд гуфта. Озир ҳам завтрак ба, ҳам обед ба, ҳам шаб ба, ҳамаш ба успед мекунам. Ҳамаш вақти худаша ҳаст. Тез ҳамаша тайёр мекунам. Ҳозир дар инҷа питсаи ман аллакай мондам духовкава. Ҳозир бехи пиёзома тайёр мекунам, ягон хӯроки сӯғ меандозам, бо пушти ин пирог пухта мегирам барои бачаҳо. Чанд вақт бозискам тайёр накардиам, иқадар пухту пас ба ман ҳамин печёниҳо ва устоне, лекин хай як бор попробит мекунам, намедонам нағз мешад ё намешад. Бисёртар ман салат нағз тайёр карда метавонам, нағз тайёр мекунам ва бисёр тайёр мекунам. Шерини ва иқадар пухтан ба дасту пои ман устод не. Барои ҳамин духтаро ҳозир мебинем ки яъни пироги мо чӣ хел мебиёд. Ана духтаро, ана мехе кору бори зиндагии ман почти ҳар рӯз ҳамин хел аст, як хел аст. Як рӯз ҳамсифам кити гав задам, мо фақат духтаро через WhatsApp ҳамо мо гав зада мегардим. Як рӯз якташ мегӯд ки ту Россиянда нағзам, танӯр ба нон намепазӣ, печка ва алов намекунӣ, этажанда гарма как мехезӣ, хоб мери гуфта. На самом деле ҳама хел гуфта. Он одамое ки Россия омадаги не ва ҳамин хел фикр мекунанд, лекин вақте ки инҷа омада зиндагӣ мекунанд, ҳам кор мекунанд, ҳам бача, мактаб нагар. На самом деле инҷа чема Тоҷикистон кораш зиёд аст, вақти холигӣ кам аст. Тоҷикистонанда будагинда як мехестим завтрак куним мекуним, накуним агар як баро вақти обеданда мехестим соати 10-11. Тоҷикистонанда будагинда ин хешу тавор ба мери, бо камтар мебурои ҳамсояҳо кити гап мезанӣ. Инҷанда вообще вақт намеёвӣ. Даже ман бувам ҳаминҷанда Москвада 2 остановка мо истаранда зиндагӣ мекунад, ягон хеле раҳи дур несту, лекин 2 ҳафта 3 ҳафтава рафта баъд мебинам. Аз ҳисоби ки серкор вақт намешад рафтан ба
خیلی که میگم فقط همین کار خانه بچه ها کتی اواره تاجیکستان نده بودگینده این خیلی نبود با اندک خانه های خشتبار بمی رفتیم بازار ها چه از دم بمی رفتیم یعنی خیلی آدم هایی که یکم با رسی و نامدن و یا فکر میکنن که اینجا یکم خیلی خدمت نمیکنی یکم خیلی مهنت نمیکشی زحمت نمیکشی دستم دیدی همه مهنت و زحمت کشیدن همین رسینده آدم هایی که عمده کار میکنن خوبتر باز اینجا درک کردگی میدانن اونجایی که از همه بهترین است با همین ملت خودت خانی در خودت که به حضور که خواهی می درایی که خواهی می برایی انا اینجا سیمیز برای کیکسم تیار شد 2 دانه تخم انداختم 1 استکان کیفر 1 استکان شکر کمتر روغن растительный сливочный масло خوننده تمام شدگی کمتر آب همراه کردم حاضر اینجا من به ابوبکر یاردم داداست کمتر خون داشتم بکن قریب کارم کرده شدم تیار کردم вкусная пицца? Да. Вот اینجا پیروگی مادیم تیار شد حاضر اد خوب گرفتم کمتر خنک شد اگر بعد ریزه میکنم